салом дӯстони азиз, рӯзатон ба хайру шодӣ бошад. Умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. видеои имрӯзаи мо сар меша саҳари рӯз мози бузур япрашка рафтесем. ҷа заправкада шавҳарам бензин рехтесем мошинша. аҳмадҷона бурда як апашкада метием. Ваям канал дорам, нагардидни мамочка. аҳмадҷона вай нигоҳ мекунад, биё гуфт нигоҳ мекунад, шумо рафта бемалол харидто накунен. оз мо инҷа хонаи вапа мерем, аҳмадҷона мемонем, баъд бозор мерем. хай то охири видеора бо мо бимонен. агар шавад ре бозорда сёмка кардан мекунам, агар нашавад бо мебинем. аҳмадҷон ша хоб дорӣ? گیرد خماری مادرم، هر گهه می سوزد از غم پیکرم، هر گهه در یاد آید خواهرم. ای برادر خانه ای تو می روم، ای برادر خانه ای تو می روم. عمر رفته همچو باد میرسد پندی پدر هر دم به یاد. تا بود روحی پدر از بنده شد، ای برادر خانه ای تو میروم. تا بود روحی پدر از بنده شد، ای برادر خانه ای تو می روم. И той тоже 4 вы взяли, правильно? Лента 16 метров. Дальше. Это 4 метра. Вот это 4. Вот это 8 метров по 600. Такая 12 тысяч. Да. Я заново тоже дальше считаю. 16 на 40. 4. инҷа дама салат мекунам. барои салат картишкаву сабзи, тухм, свекла ҷӯшон десам. ози пазан тайёр шаванд. салата тайёр мекунем барои бегаҳ хӯрданшон. ай бозор омадем, гуфтам камтар рахтем салат кунам барои бегаҳа.
این سالتا ای پیش خودم تیار کردم. ای اونجا ریسپشن نگرفتم. این چیزی که در خونه بود. گفتم که تیار کنم چه خیلی بیا. Салати морам тайёр шид. Карчкаву сабзи ва ёш зиёдика роз бо якта дига мекунам. Ина. Видиш хушро омада, оли мазаша мебинем бо. Мазаш бо чӣ боша. Мазашам хушро омадаги буд. Ҳаму бегаҳ кӯдако полни хӯрдан иша. Хариди мо ай бозор япрашка. Ями қашид. Ҳозир ҳуй мекунем пакетара нишон метиҳем ки мо ирӯз чӣ хардем ай бозор. Яйгада ман парда гирифтам. Як комната дата треза дора. Трезош ҷидо-ҷидо ҳан и карнизаш та як қад неста, карнизаш ҳам ҷидо-ҷидо ҳаста. Ман хел вай гирифтам. Парда гирифтам. Пардаи ғавс барои вай. Автоба надровардан сини хунада, камтар торикӣ кунад, тобистон чӣ хел ихтор медонем. Иҷа мобели ноҷ мешава, бисёр рӯшана. Барои вай харидам. И ҳардуш аяххона ҳам. Лента барои яй тур. Барои яй тур. Тури дарунаш. Инталавош вишивкаи хушрӯ дора. Вишивкаи хушрӯ дора. Оли духтаншам. Ман худам медузам шу. Инаиша духтаги тайёр гирифтам. Баъд магазини точкаи вай кофта метраки фурӯшам гуфта. Маъқули дили хунам ки будузам. Ба кофта ёфтам точка. Наи туроша метраки гирифтам. Рости чанд кашид ман парда гирифтам барои хонаҳон. Вай накардам. Нагрифтам зинда пардаи нав. Он пардаи будаги хес худа мебурдам. Ба
баштарам. Пай рӯзи соатш ки омад, рафтем парда кардем. Не, ба ҳарду трезоҳура. Ленташ қатишиш. Я бо як хона дигама гирифтам. Ухона як трезаки дора. Барои ухона бо дигама ча гирифтам. Иш глош дига. Шхе хуй кунем ки глош битора. Намхе глови шипка дора. Лавоша не шипка хшру. ҳавли бо духтум бо шумора нишон медиҳам. Духта кашофи кардам. Бо нишон медиҳам. Мобайнаш инта гул дора. Яй даронози гул. Та гул дора. Анай барои болош. Ҳам тур мекунӣ, тари ҳам боло кун. Не барои болош. Так, yani xelozi лайк. Просто падад ярни гирифтем. Якта калон. Размери евро калон гирифтем. Оба кудакора. Кудако бисёр барои ми расмушу ҳавас кардам. Вай шай дихтару. Ишай бачай калони. Ишай бачай дюйманги. Потом вот сачукчао грифтем. Барои рӯзтава. Потом хеле клёнка. И клёнкара қат карагем. Ози ростишкин рост меса ғавсайчка. 1 метр гирифтам. Ҳамобайн дублак мекунам барои кудакора. Мактаб ки сар меша. Барои расм кашидан вайшу. Барои болои пил вай парта. Клёнка харе мегам. Ай магазинои ҷои ами дафтар ручка мефрӯхтагӣ мегирем ҳар сол. Тунукам тез медарам. Да 1 сол қариб 2 бор 3 бор то 4 бор меша ки клёнкашо мехарем. Ина ки ғавс дидем барои ҳами 1 метр гирифтем. Ай мобайн дита карда ҳар дошта метием. Дар бари магазини пардафурӯшӣ ҷои неми тахтачаву ҳар чи буда неми тахта рӯз кардагӣ ба якта ҳами хеле гирифтам. Гирдак рӯсияи магазину чанд бор тахтачаи чӯӣ харидам. Вай тари ростак ҷидо ҳам ба ҳамдигар клики кардагӣ ҳастае. Дар ҳами оби сота ки мешӯй дам мекуна ҳуй мешидан. Баъд ира дидам ки и клекарагӣ нест. Ай чормағз буда чӯш. Баъд як қушқи чӯи тари. Барои ба дегои сиёҳи ҳастам ко бояд ба чӯи буковӣ ки дега пай нашава. Яктам тари қушқ гирифтам. 700 сум гирифтам амира. Я пачка резинка гирифтам ба сумаяра. Атай тари абадок. Дар хона диси абадок тари болош материал каштагӣ хушрӯ намеқапа. Дита резинка. Якта ини тари зажи. Зажи. Ба бача калония барои мактаб улични. Як шлопка резини барои даруни хона. Барои сарша ки мешӯ банияда ай бания бумаданда шлопка дар корай.
ана инҷода калгоки наски қариб бигем ки ҳами ай сентябр то моҳи майя ҳами 1 сола чишуна гирифтем. Калготкию наскишуна гирифтем ки тез магазин ё ки бозор рафта харид накунем. Бозори калон ки рафтем ҷои обтоӣ ай ҳамунҷа гирифтем ки то охири сола ҳамтер кушав тез харид кунӣ нарем. Калготкиёш якамта хай синтетика дорад, ки хушруа качисваш. Немхел наски ба шавҳарма ба духтар и бахтаба и ба бачаома бардои бача калони димангина наски гирифтем. хела мепушем я бозор тез намерем. ана бо як точкаи дига дуромадем. Мо гуфтем ки хай равем яке чизои мактабӣ биромадай хай барвақтар бихаримонем хубтараки корубори шавҳарам сар ки мешавад дигар вақт нест бозор рафтанда. Бадаласкаи сафед гирифтем. Зимистон қати сарафан бисёртар бадаласка мепушӣ хушруа гарм турецкий гуфтак савдогар инҷаш нигин дора. ҳизорчара ба бачаи димёнгӣ. янаи сарафан гирифтем. сарафанда и ҳозирҷа ёқаш ида лави остинишда ино отдельно буда инҷа ҷои тикма дора ида рис мекунӣ. ҳол барои сари мактаба ҳамаша буд кардем. чӣ карда бо хушруд нишон мекунем ки чӣ хел мақсад чиёраги дидем бо мактаба. ай усолашон камтар вай мондагия сарафан юбка ҳамшари мондагия исол камтар гирифтем. куртаву хения сарафан гирифтем, юбка нагирифтем барои ки ҳаста бисёртар қитай сафед меравад. ина иҷода размери сия ба бачаи димангино барои садик. кастум буруки усолаш ҳаста курташ майдаш як қитай сафедиш гирифтем. ина қитай сафед ай бачаи калонима ин дута қитай сафед гирифтемош. дута майкаи сафед ай духтарам, якта майкаи сафед ай бачаи димангим. аймун точка ки бисёрта харид кардем ба як майкача бо падарка кард. бачаома пурсида ки шумо ами дута бача гуфтаи не дударам ҳастай. ба гуфт ки ба яки чӣ хардагӣ ки нест ира падарка карда бо некта сафед ба духтарма. инаи спортивка барои духтарам барои дарси физкултураш. ин қади подинаша бо наи брижако якташай бача калони якташай бача диманги. да у видеои дигари нишон додам камтар харида и видео камтари дига олбо нигоҳ мекунам чӣ камбудӣ мекуна бо насиб ба ёша мегирем. баъд сумка қаламу дафтар ва ёш мондагия либосоша бисёртарша хай буд кардагием. дубошид мерем кам кам харида меем
либосора қариб буд кардагим. намехӯро дӯстони азиз, хай тамошобиноҳон, то видеоҳои оянда худо нигаҳбонтон бошад. раҳмат барои дастгирӣ.